одамоне ки хароб шуданӣ ҳастем ба фикри ман ҳозир аз ҳама ҳамин мавзӯи ки дар тамоми дунё на танҳо дар тоҷикистон гӯем ки як глобал мегӯем ки муаммо ин хароб шудан. чӣ қадр тезтар хароб шавем, чӣ хӯрам ки хароб шавам, масалан аз ман беҳад бисёр мепурсанд чӣ хӯрам хароб шавам, гарантия дорад, аниқ таъсир мекунад, хӯрам хароб мешавам. мана бароятон мана хеле набор бароятон тайёр карда баровардастам. мана ин чиз як гум шуда рафтагӣ буд дар компанияи мо. боз мана гашта омад, бисёр пурсида будем кай пайдо мешавад, кай пайдо мешавад, пайдо шавад манба занед, пайдо шавад гал занед, бехабар намонем. боз сертификати ҳалол L-карнитин мана вақте ки мехӯрем жироя ов карданда хушрӯ фоида мекунад, жира зур ов мекунад. ва албатта ки якҷоя катеин, албатта мана ин хлорелла гуфтаги чиза гирем. ин чиза ин аз ана ҳамун алафҳои баҳрӣ хлорелла гуфтаги чиз тайёр кардаги аз анамин хлорелла ва ҳамин хлорофил мегаку фурухтестам. ҳозир мисол бисёр ҷоё ба фальшивишам буромадаги дигар айна ай ҳамин чиз ай хлорелла гирифта хлорофил мекунам. барои ҳамин хлорелла худаша хӯрем бо ин зур организма тоза мекунад, аз чизои нодаркори хушрӯ тоза мекунад. ва мана ин темболи витаминҳои гурӯҳи Б дорад дар таркибаш. ин витамини гурӯҳи Б чӣ ба нағзай, вақте ки ира мехӯрем витамини гурӯҳи Б ба шумо аз хӯрок гӯем ки витаминҳои лозимаро ҷабида гирифтан ба хушрӯ фоида мекунад. айнан ҳамин ҳалшавии хӯрок меъдаҳода полни фоида мекунад. вақте ки ҳалшавии хӯрока шумо хушрӯ соз карда гирифтен, аллакай инмина метаболизм мегӯем ку аллакай гӯем ки шумо хароб шуданда беҳад шумода гӯем ки осон мешавад. вақте ки хӯроке ки мехӯрем нағз ҳазм мешавад, витаминош нағз ҷабида мешавад. барои ҳамин ин ҳар душ беҳад чизи зур аст, хушрӯ хароб мекунад. лекин агар шумо фикр кунед ки ман ҳамина мегираму мехӯраму хароб мешавам, шумо хато мекунед. барои чӣ? барои он ки якум дараҷа чӣ одама хароб мекунад? албатта ин норасоии калория. вақте ки одам ба калория намерасад, норасоии калория мешавад, дефицит калория мегӯем. организм аз чӣ энергия мегирад? вақте ки шумо энергия сарф карсодед, лекин гӯем ки чизои масалан вредния, гӯем ки чизои зарарнока нахӯрдестин, дефицит калория кардестин, организм аз маҷбуриша анамон энергия аз жир гирифтан ба аз равғане ки заҳира карда мондагие ба шикам, ба гардан, ба дастҳо захира кардагие, ай ҳавай организм оҳиста оҳиста гирифтана сар мекунад, захирая истифода бурдана сар мекунад ва анами хел одам хароб шудана сар мекунад. L-карнитин чияш нағзай? организм равғана истифода бурдана нағз намебинад. аз ҳама чизи ганда дидагич ин равғана гӯем ки ҳамчун энергия истифода бурдан чӣ кор мекунад? аз хӯрок ки хӯрдестен энергия мегирад, аз чизои ширинӣ мегӯем ки глюкоза, масалан шакар мехӯрем, пирог мехӯрем, ягон круасан мехӯрем, дигар чизо мехӯрем. аз ҳамун чизое ки шумо хӯрдаген аз ҳавай глюкоза энергия мегирад, зиёдиша равған карда мегирад. масалан фастфуд мехӯрем, аз ҳамун соусое ки зарарнокай ай ҳавай энергия мегирад ва равғана ҷамъ карда мегирад. вақте ки шумо даже дефицит калория мекунед, вақте ки гӯем ки вақте ки чизои зарарнок намехӯред, ҳаракат бисёр мекунед, дар ҳамин вақтам якум дараҷа ай равған энергия намегирад, якум дараҷа равғана ов намекунад. ҳамун чизое ки ҷамъ кардаги мана глюкоген мегӯем, глюкоза, ҳамин чизоя мисол ки истифода бурда мегирад равғана, то илоҷаш рафтана намерасад. L-карнитин чӣ кор мекунад? равға вақте ки ҳамин одам ба энергия даркорай рафта равғана маҷбур карда кашида ҳамчун энергия истифода бурданаш ба маҷбур мекунад. яъне ки организм аз маҷбуриша баъд вақте ки L-карнитина мехӯред, хӯрокотона назорат мекунед, ҳаракат мекунед, машқ мекунед, дигар мекунед, L-карнитин маҷбур мекунад ки равғана мисол аз ҷойҳои заҳираш канда
گویم که چیکار کند همچون انرژی استفاده برد. برای همین دوستان عزیز گرامی بعد از اون که شما این نبار رو میگیرید وقتی که عیناً از من زکاز میکنید میگیرید یکم درجه شما ارگینال میگیرید برای اینکه نام و فامیل خودتان که چک شده میبیاید چکش که ارگینال میگیرید. دویمش که من خودم پا شما نظارت میکنم خوراکاتانه چی خورده استید هر ریسپت ها دادن میتونم مثلا گویم که و یک جای با شما گویم که همین تا مقصد شما نصیب که میرسیم. برای همین کسی که میخواد خراب شود زندگی خودش رو یک بار عوض کند مرحمت میتونید به من مراجعت کنید یا که به اون نفری که به شما این ویدیو روان کرده است مراجعت کنید و یک جای با شما ما پیشروی میکنیم. غیر از این شما سکیتکا توفه ها میگیرید یعنی توفه های بهترین را برای شما کمپانی تیار کرده مانده است همچون خریدارهای نو. برای همین با من پادپیسات شوید حالی از این هم ویدیوهای بهتری میبروید. سلامت و سربلند باشید و این ویدیو با همون رفیقانی که میخوان خراب شوند هر سال حرکت میکنند ولی رزولتات نمیگیرن میتونید روان کنید. تا ویدیوهای نوبتی.